ассалому алайкум шунавандагони азиз, мо қарор дорем дар шабакаи қадамшои соев обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. Инак мехоҳем хабари наву тозаро пешкашатон гардонем. дар шаҳри Ҳисор муллопрофессори ҷинбароре ба даст афтод, ки занону духтаронро ҷинбаророн мекунам гуфта нисбаташон ҳаракатҳои ғайриахлоқӣ анҷом медод. дар ин бора мардуми водии Ҳисор кайҳо маълумот доштанд, вале ҷуръат намекарданд, ки ба ҷое муроҷиат намоянд. метарсиданд, вале то чанд метавон тарсид? модарон ва хоҳароне ки эҳтиёҷи онҳоро ба даргоҳи ин марди фиребгар мебурд, ба доми ин муллопрофессори бадахлоқ гирифтор шуда, дигар аз он раҳидан наметавонистанд. номунасаби ин муллопрофессор Раҷабалӣ Саидов аст. Аслан занони соддаю зудбовар ба доми ӯ меафтоданд. аммо куҷост, ки ҳар бор малакат ҷаҳаду ба даст наафтад. занони бо ҷуръате пайдо шуданд, ки ин амали ғайриинсонию ғайримусулмонии ӯро фош намуданд. ӯ аввал бо суханони нарм ва фиреб гӯё барои пайдо кардани беморӣ ба тани занон даст мезад ва ба ин восита ба занон дастдарозӣ менамуд. ӯ ҳамчунин худро муллои бахткушо, ҷинбарор, гарму хунук кардани муносибати марду зан нишон медод. вақто ки ин амали номатлубашро ба анҷом мерасонид, ба занҳо мегуфт, ки агар дар куҷое нисбати аъмоли ӯ гап зананд, дасташ дароз аст ва худи онҳо низ бадном хоҳанд шуд. хабарнигорон кӯшиш намуданд, ки бо ин муллопрофессоре, ки дом барои занон буду худаш ба дом афтод, ҳамсӯҳбат шаванд, вале ӯ айни замон мавриди пурсиш ва таҳқиқ қарор дорад ва имкон дорад мо дар мавриди мувофиқ бо ӯ сӯҳбат ороем. Саидов Раҷабалӣ Соҳибович, 49 сола, соли таваллудаш 1971, маъруф бо лақаби муллопрофессор мебошад. маҳалли истиқомати ӯ ҷамоати деҳоти Шарораи шаҳри Ҳисор аст. ӯ аслан муллои ҷинбарор аст ва эҳтимол мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ки пайи тадқиқи ин қазия ҳастанд, ӯро низ ҷинбарор кунанд. феълан ӯ дар боздоштгоҳ қарор дорад. барои пешрафти шабака обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед.